Нахе вариантой беҳтарин аст ки бисёри бародарон намед. Вообще ничего не выучил? Баса, баса. Баста, да? Айка, айка. Дар инҷа данный момент метавонед намоз хонед. Бо оянда дар ба фикрам изменения мумкин бишавад. Ҷои намозхонӣ ҳатман мешавад. Иншалло диван мешавад, кресла. Шишта шумо метавонед нигоҳ кунед процесси кор чӣ хел мошинотонро ремонт кардесияд. Шинамонтаж бародаро замени 1500 мешавад барои таксиё. Дар ҳолате ки шумо такси нестен 10% скидка. Дар автосервис бародаро шумо вақте ки меоянд замена масла дигар барои таксиё специально скидкаҳои бонусҳои хушон ҳастанд дар парк ва дар ҳолате ки шумо такси нестен 10% скидка номи Абдуғаффор Дружба народов ёки тоҷдорон чӣ хеле ки шумо дар мақулаи ҳамхе пурратар мефаҳмонед. Иншалло ози боло мебурем бо пурратар офис ҷое ки кофеу дигар чизоша ҷои лоидорша бо нишон. Ассалому алайкум бародаро, ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Дружба народов. Ба хоҳиши чанд бародаро мо имрӯз як хулосае дар омадем видеообзори таксапари ватана бо забони тоҷикӣ пешкаши шумо мекардем. чӣ хеле ки дидесем мо уже дар офисем бо ҳамроҳи акай далер. Ассалому алайкум. Бародаро, имрӯза видео дар бораи таксапарк ватан чӣ хеле ки бисёриҳои шумо медонед 4 сол зиёд шид уже мабо 4 сол шуда дуруст 4 не таксапарка хела шид ҳамкори мо 4 сол шид. Касе ки мада подписация кардаги ай вақти аввал телеграм инстаграм ва ютубе ки пешакӣ ма доштам тоҷдором ба ёчон ҳастанд. ай ҳамун вақт ман сёмка мекунам, ай ҳамун вақт ман реклама мекунам. яъне чиро дар назар дорам ва имрӯз мо конкретни видеообзор мекунем дар бораи подключения, дар бораи аренда, автомойка, шинамонтаж, автосервис ва дигару дигар. мо сар мекунем якум очрад бародаро чизе ки мардум дар интересиянд дар бораи доставка, подключение доставка, подключение такси, грузовой. Дуруст акай дали? Анаковзи основной саволое ки меоянд барои подключения бародаро ман дар чанд бор омадам вақте ки ман реклама кардам ҳозир дани момент чӣ хеле ки ман медонам ба опити худаму мисол ба корҳои худам ҳар парк подключат намекунам. Просто так ай берун раҳгузарора яъне шахсонеро ки намешиносам подключат намекунам. ҳастан подключат мекардагии одамо ва ё чӣ хел бугум 100% гарантия надоранд ва дар ин ҳолатам акай далершонам подключат намекунанд. Сабабаш дар чи ба подключат накардан дар Яндекс доставка мақсад курьеру экспресс доставка мошинора. Мисол шумо ҳам одама намешиносен чӣ ба подключат намекунед? Салом алайкум бародаро як бор дигар. Нашоти ҳамин чиз дар ҳақиқат мара бисёр бачаҳо занг мезананд мегӯянд ки мо YouTube гирифте мегӯянд мисол мо ростига пеш подключат мекардем мисол бегонаҳоро якчанд нарушениҳое дора аз тарафи Яндекс мекунем ки штрафи калон мекунад да Яндекс. ана ҳастае ки то 5000 штрафои калон дора. мисол мо мегӯем ки хай одами калон мегӯем регистратсия мекунем хай калонсол ҳамин кора намекунад калонсолошон ҳам кардам. ҳурмату эҳтиром инҷа добавид мекунам 1 минут бародаро бахшиш. ана инҷа як момент бозӣ мекунам ман ози мардуми худ ман миллати худ ман пас заданӣ нестам лекин мо ҳам шермар дорем ҳам шағол дорем бахшиш камтар кӯчагиш мегирам. ҳастанд бародарое ки дар доверия медроянд яъне боварида медроянд мегӯянд ака добавид кун ака мо ислом мекунем дигар баъд нарушения мекунанд. ҳастанд бародарое ки доставкаҳои Яндекса медиздану хто прекрасно медонед. дар ин ҳолат вақте ки бародарое ки кор кардесиям ва ё уже ноги метиҳанд яъне уже мекрезанд меранд дигар парку дигар ҷо. дар ин ҳолат сума ай акай далершон яъне ай таксопарк снимат мекунад то 5000 то 5000 и понятно но плюс ещё зависимость от того что мисол чанд сум буд вай товар. барои ҳамин мо бо ҳамроҳи акай далер як маслиҳат кардем барои подключения. чӣ хел мекунем ки дар ҳолате ки ягон бародар ягон ёру рафиқи шумо дар ин таксопарк уже кор кардеста вай метавонад айболои шумо сухан кунад мегӯяд мисол ҳамин бародари май добавид кунед дар ин ҳолат шуморо добавид мекунанд. агар ки шумо мақсад мо шуморо нашиносем яъне акай далер нашиноса ягон шиностон набошад дар таксопарк фақат як омадем ки мақсад чем вообще регистратсия накардан хотя бы як суммаи муайян залог месупоранд аз ҳисоби ки мисол пагар ки ягон нарушение штраф мекунанд чӣ хеле ки Абдуғаффор гуфт ана вай минус мекуна мегира Яндекс да фарқ надора вай минус ай шоти мо мешавад да баланси шумо да минус нишон метиҳад не ки вай шоти мо ай мо минус мешавад мисол мепартоянд мераванд ҳар як агар водителе ки мисол мебиёяд мисол автокурьера курьери холия ҳамин кора бикунам мисол представить кунед 10 таш кунам тай 50000 уже мода минуса. барои ҳамин моро ҳам чиза дигар наметонем дигар допускат кунем. дар ин ҳолат
ман мобайли гап акай далерда пуратар 5000 рубл бародаро 5000 шумо акай далер шунда наметин таксапарда наметин яъне мақсад метиҳам как залог 5000 шумо места шумо ҳамун ягон вақти муайян кор мекунем мақсад вақте ки хона ракин вақте ки кортон алиш мекунем вақте ки мисол ягон кортон меғалта шумо я даже 10 рӯз 20 рӯз кор намекунем ямо кор намекунем шумо метавонед ки зан занен и хеле задержка надора ки 2 рӯз бестам 3 рӯз бестам дуруст штраф сразу меояд правильно иногда мешавад ки я хеле нарушениҳои штрафо 3-4 рӯз дамеояд хай я муайян меқапем мисол метавонем ки 6 рӯз ё ҳафта 5 рӯзи кори 5 рӯзи кори мақсад пули шумо мисол бале каям ки кора буд кардем метавонем мисол баъди ҳамин қарӯз мегем мисол менависен ҳамун пултона рӯю мекунем анаки бародаро ма сразу минусу шумо сар кардем шуморо камтар тарсондем мегем анаки ма плюсшам мегум чтобы шумо пурратар хушутар бифаҳмед бародарое ки мошини майда дорем мисол шумо дар дигар ҷорам кор мекунед шумо дар беҳтарин шанс беҳтарин вариант ҳаст ки шумо метавонед параллелна дар номерое ки описание видео дастай акай далершон охируш 1110 ватсап да менависен шуморо как экспресс доставка добавить мекунад шумо метавонед пешаи кортон саҳар уже 2 сери заказ кунед 500-600 рубли дар доставка ё ки метавонед баъдаи кортон броед наихе вариантҳои беҳтарин ҳастанд ки бисёри бародаро намедонанд бародарое ки газилдан фирмода кор мекунед шумо дар совети беҳтарин шумо метавонед зан занед шуморо подключат мекунанд биғарзаеваи кортон я заказ мешавам хел илтимос звонок накунам фақат ватсап да галасавой рӯй кунед ман галасавой да бисёр ҷавоб метаҳем ман звонок да бисёр вақт мефаҳмам спед намекунем ҷавоб тем примерно хорошо биё ман намедонам аки и уже личный гуфтам мумкин нест но всё-таки мо дар видео интерес мекунем примерно чанд водителое ки общий дар таксапар кор мекунанд мақсад 300-400 это как минимум моҷада ҳаста ки мошинои хидмот бо ҳаста ки подключат вая дар назар дорам ки чтобы бародаро дуруст бифаҳманд мақсад дар як ҳолате ки шумо занг мезанед мумкин 10 нафари дигар линияда оч шуданд барои ҳамин беҳтарин мешавад ки дар ватсап нависен и хеле не ки салому алейкум баждат кунен ответям сози ака хуби бо беста мега хонагиё хубанд сразу бародаро инҷа мисол ӯ общение кати бародарона нест ки як соат аҳволпурсӣ кунем беҳтарин мешавад ки текст кати ё ки пурра нависен ё ки галасавоида сразу ассалому алейкум акай далер ман подключат карданем инам хеле мошин дорум инам хеле меша ё не як галасавоида ҳамаша фаҳмонем беҳтарин мешавад давом метем бародарое ки газилда кор мекунем нумбою дигар мисол доставкаву чизода шумо метавонед параллелна барои кисаи хитон подключаться кунем да я рӯз я заказам кунем мешавад яндексда фарқш нест я заказ мекунӣ дар заказ мекунӣ шумо да беҳтарин якта дополнительный доход мешавад бародарое ки мошин бародарое ки газилда ана газилда ба фикрам залог нест ё ки ҳаста газилда не залог барои грузовой ягон гап нест ана барои такси грузовой залог надорад залог танҳо бародарое ки вели катиян пеши курьерое ки фақат мошини холӣ катиян тамом автокурьеру мақсад ларгусу дигар анаки конкретна чиз боз я бор дига такрор мекунам 4 сол шуд ҳама намуд мисол доказательства дар кор бошад дар рӯи экран чиқе ки дидисен мисол бародаро ман мебурору мемонам ва дар инстаграм 4-5 сол шуд мо ҳамкорӣ мекунем бо ҳамроҳи акай далершон таксапарк ватан шумо метавонед мумкин ки шумо бигӯед ки ӯз ман любой ҷода мерам безалог подключат мекунем марамат кунем бародаро ки ҷои да шумо да маъқуле ҳамун ҷа равед мо мақсад вай намекунем лекин инҷа ҳамин қаваиш ҳаста ки мо ҳар як кор ҳар як действияда отвечат мекунем ман ягон кори безеб ки кунам мақсад ягон вай сухан кунам ин лицои акай далершонай чунки мегӯянд чи ба и бародар ира реклама кардесай вақти одам мисол овардесай миндастои нея мера ё ин ки таксапарк ватан ягон хатогӣ куна мисол ягон фанду фиреб шава ман ответственный мешавам чунки ман реклама кардесам мо якдигарда алҳамдулилло ҷавоб мегем мақсад метавонем ба сари баланд биёем подключат кунем гапа дароз накунем мерем мо далши бародаро ана шиномонтажу автосервису мойка дигар ишо медиҳем рафте мақсад ки худо ба шукр мо офиси калони хидмона кушодем ана таксапарк ватан офиси калони хичак шудак мо то ҳозира офиси калон надоштем аз ҳамаи сол фақат мо ба телефонишо ҷавоб медодем бачаҳода ҳозир алҳамдулилло худо ба шукр офиси калон ҳаст ки дар рӯи абдуғаффор гуфтак шиномонтаж автосервис аклейка барои такси пагосту
автомойка ҳама ино ҳаст. Адрес гуфтанаш ҳам қӣ намешавад. Ҳами ватан балашиха мегӯен дар навигатор Яндекс навигатор дагам галасавуша меҷиқен ватан балашиха бо мешавам инто ки бародаро ки калтар намефаҳманд чунки центрдам ягон компания мебироя ватан как никак ватан мо столица балашиха мегӯен дар болои мукат шасси энтузиастов болош таҷиқда миёен иншоалло полностью адрес ҳама намуд удобства бародаро шиномонтаж мойка автосервис боло мебироем борода чой кофе бепул бародаро чой кофе бепул медироед мешинед агар ки гӯш намондем поёнда бо халялни чойхона аста бародарои тоҷик рафта гап задан дар корея достум гирифтам дар корея барои реклама рафтем ина бародаро чӣ қадр ки дидесен ҷои шиномонтаж ана инҷа парковка инҷа офис мойка ана баъд автосервис бо метавонед дар инҷа омада чойхонада чойхона халял гуфти гапҳо ҳозир мо шиномонтаж ай пеш я бор я сумка мекунем мошинои ларгус ин уже переобувка зимнида на эди ассалому алейкум Салам алейкум. то чӣ намефаҳмӣ Не очень, да? ну вообще ничего не выучил ну как же так Баса. баста да Айка. да вот бачакойна эдик один из самых лучших короче администраторов шиномонтаж там кто еще гочем три в одном да Все вместе, да. все вместе миёни на бардар неҷа дарунда як акай дига бардар тоҷика иншоалло хизмататонро буд мекуна акай фарзун о ғамш наметем кор кардесай бародаро самое главное чӣ қилик дидесен аппарато ҳамашон наванд яъне ҳамашон наванд ина акай усо кора кардам я ғамто наметам ана так дар берун хай чӣ қилик дидесен бародаро ина полностью парковка кати ана инҷа бародаро дуюм этаж офисай поёнда даиҷа метавонед намоз хонед иншоалло инҷа мойка пурратар шидаги нестай ҳозир мобайн аклейка меша ва охир автосервис даиҷа метавонанд замена маслаҳо дигар кор накунанд ина ҳозир усто кадом мошина бардошистай так ина як мошина дига чӣ қилик дидесен бародаро и пара ҳозир иншоалло вай номаш чӣ буд парда мешад плакат мешад чӣ қилик мешад дурустараш барои мойка овис нагзара гуфтад ва иншоалло ина инҷа чӣ қилик дидесен бародаро ҷои наклейка мешад аклейка тонировка дигару дигар ва ина чӣ қилик усто кор кардасай ин мошина чӣ қилик ман фаҳмидам стойкош овоз биромад чӣ кард ана усто даромада таҳ кофтестай конечно нашуд скидкаву бонусое ки дар ҳолате ки шумо айноми youtube канали тоҷдорон миёед тоҷдорон гуфтам уже дружба народов бародаро ма ҳозир ду тараф намондаем тоҷикию русӣ дар шиномонтаж бародаро замена 1500 мешавад барои таксиё дар ҳолате ки шумо такси нестен 10% скидка дар автосервис бародаро шумо вақте ки миёед замена масла дигар барои таксиё специально скидкаҳои бонусҳои хушон ҳастанд дар парк ва дар ҳолате ки шумо такси нестен 10% скидка номи абдуғафор дружба народов ёки тоҷдорон чӣ қилик шумо дар мақулай ҳамхе пурратар мефаҳмонем бародаро дарун полностью сервис иншоалло ҳозир боло мебироем бо пурратар офис ҷое ки кофеу дигар чизоша ҷои лоидорша бо нишон метем бародаро метавонем инагда инҷа шишта массаж дар кунем лекин самое главное ҳозир болодай бародаро дар инҷа данный момент метавонед намоз хонед бо ояндадам ва фикрам изменения мумкин бишавад ҷои намозхонӣ ҳатман мешавад боло мебироем дуюм этаж ина бародаро чӣ қилик гуфтам ҷои лоидорош биём инҷара пурратар шумо да фаҳмонам ҳозир примерно дар дарун бародаро чӣ қилик дидесен ҳозир ина инҷа шумо метавонед процессикора бинед акайдалершон ин бародаро ба фикрам клиент мошинаш да доранд ватан ва сертификатое ки шумо дидесен анака мо пурратар мефаҳмонам бародаро мумкин ки уже рӯзои наздик изменения шавад дар анамиҷа дар боло иншоалло телевизор меша яъне камера видеонаблюдение ай берун шумо метавонед дар инҷа бишинед дар инҷо иншоалло диван мешад кресла шишта шумо метавонед нигоҳ кунед процесси кор чӣ хел мошинатона ремонт кардесиян чӣ хел мошина мойка кардесиян дигар дар уҷа чӣ хел нишон метиҳанд камеро худтон мебинед ва телевизор мешавад дар ин ҷай ёки даи тараф дрон схемаша ма пурратар намедонам иншоалло дар мобайн баъд уже худтон мебинед кофе машина мешавад шумо метавонед бепул шишта дам гирифта
кофе хӯрен дар дарун гармай ина имрӯз пага уже зимистон омадеста мақсад метавонен ташвиш накунем ҳама тарафа удобствое ки барои бародаро барои таксио барои клиентҳо ҳастанд субҳаналлоҳ ҳамаш ҳастай бародаро телевизор камера метавонем мошинтона нигоҳ кунем телевизор ягон намедонам чӣ барнома нишон медиҳанд диван кофе чой скидка бошидар кӯрай бародар ҳам хаш мемонад ки бепул кунанд тамом ҳами ба анҷом мерасад видеои мо агар ягон камбудӣ боша нависен иншоалло ки мо дар оянда ислоҳ мекунем самое главное обуна шида ай ҳама видеои нав бохабар бошен ва акай далер гуфтание дора акай далер бародаро баъд як чиз дига шагав зан гуфтум ки фақат илтимос ватсап намада галасавойро икнен ҳама хубтараш ман шумо дар ватсап ҷавоб метем мара дуруст фаҳмед ман успед намекунам барои бисёр дар телефон ҷавоб додан барои ҳамин шумо дар ватсап ро икнем ман ҷавоб метем аз соати 9 саҳар то 10 шава ман ҳама вақт дар тамос ҳастам шумо дар ҷавоб метем иншоалло нигоҳ кунем бародаро чӣ хеле ки акай далершон гуфтанд боз як бор дига мо хушрӯ пурратар мефаҳмонем бародарое ки ака дуруст буфаҳмед мешава ки нофаҳмӣ мерава номерое ки мо дар рӯи экран ё ки дар описания видео мемонем номерои акай далер мешаванд номерои таксопарк ватан фақат ватсап кор мекунад занг задан не галасавой роӣ мекунен ман мегумтонам ки 5-10 минут максимум сразу ҷавоб медиҳанд мисол мумкин вақти намозу дигар да камтар ожидания шава ай соати 9 саҳар то 10 шава соатҳои 10 шава не ранги як рӯз ака бародаро бояд камтар позитив боша ки агар не контент хича намекунанд соати 2-3 шава омада занг зада як бародар номероро ки ҷо гирифтан намедонам ассалому алайкум ман ва алайкум салом ховолу ака бедорӣ нағзабинам бародаро дар паноҳи алло бошен камбудӣ боша нависен иншоалло дар оянда ислоҳ мекунем то боздид худоҳофиз